Бародаро, салом алейкум. Чиқаре ки дидеса инвертора айнами аз солнечный панелу ай модел. Ана и дарсои ма дар бораи ҳамиё мерава. Фақат аз шумо хоҳиш мекунам ки ба хотири ҳами шумо мо пеш мерем ва ба хотири шумо ва видео кардистам. Дар бораи ҳамиё установкаш чихе пайваст ҳамаша шумо даношон метавонед. Фақат аз шумо дар дастгирӣ да бародаро, подписаться, комментария. Ба худо рӯз як канал дига шудум дар 10 рӯз 11000 подписчик кард. Ай бай ки ман чанд сол задистам нест ай шумо ягон результат. Инами ши дар бораи ҳамиё мефаҳмам. Бародаро, дастгирӣ кунен, штоби канала то натем як чиз дига напартем ки шу фоида набошад чи дар куда пеш давим. Хуб бародаро, мо интизорем 10000 подписчик зиёд шуден зуд мешавад.